салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Дар навори имрӯзаи мо 8 намуд мошини фурӯшие мебошад ки иншоаллоҳ ба шумо маъқул мешавад. бародаро касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан, дар видеоҳои мо лайк монданро фаромӯш насозад. бародаро, агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед, дар ин рақамҳо танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо раён карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Як бор дига бародаро лайк бепула хабар мегирем. Яка мошини фурӯши мои Nissan Maxima мебошад ки соли бароришаш 2001, объем мотор 3, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика, дар амҷо соҳиб мошин фтас. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ҳамаш тайёра, фақат мешини мошина ҳай мекунид тамом. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 30,000 сомонӣ, ба рубли озира гардонем 204,000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 888 84 44 24. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даи мошини фурӯши мо Mercedes Benz S-Class мебошад ки соли бароришаш 1997, объем мотор CVD, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика, дар амҷо соҳиби мошин фтас. мошини фурӯшӣ мошини ягон камбудӣ надорад, мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. биен тамошо кунед, боз савдо мешавад ё ки алиш. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 45,000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем 306,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 81 23 32. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. саи мошини фурӯши мо Kia Sportage мебошад ки соли бароришаш 2001, объем мотор 2, сӯзишвориш дизел, коробка педачаш механика, дар амҷо соҳиби мошин фтас. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. перекаткаш кор мекунад, рама дорад, барои боркашҳои салони кушод дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 31,000 сомонӣ, ба рубли озира гардонем 211,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 12 40 60. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Mercedes Benz V124 мебошад ки соли бароришаш 1993, объем мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика, дар амҷо соҳиби мошин фтас. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 20,000 сомонӣ, ба рубли озира гардонем 136,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 90 12 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мои ВАЗ 21099 мебошад ки соли бароришаш 2003, объем мотори 1.5, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика, дар амҷо соҳиби мошин фтас. мотор инжектор, документош тамом шудагиай, дута трезаи пеш электропакет, салон ҳамаш созай, срочно сум дар кор. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15500 сомонӣ, ба рубли озира гардонем 105,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 902 08 03 90. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 мебошад ки соли бароришаш 2003, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика, дар амҷо соҳиби мошин фтас. мошин дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. мошин бе камбудиҳои напанавай, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Исфара. нархи мошин 17,000 сомонӣ, ба рубли озира гардонем 115,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 45 52 47. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафта мошини фурӯши мо Mercedes Benz E-Class бошад ки соли бароришаш 2000, объем мотор 2.7, сӯзишвориш дизел, коробка педачаш автомат, дар амҷо соҳиби мошин фтас. мошин дар состоянии вагон қарор дорад. мошин напанава, ягон ҷои харошидагӣ, задагӣ, пусидагӣ варид надорад. мошин қарор дорад ин мошин дар Хуҷанд. нархи мошин 68,000 сомонӣ, ба рубли озира гардонем 462,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 82 88 99. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯши Hyundai Matiz мебошад ки соли барори 6999 объеми мотор 1.3 сӯзишвориш бензин коробка пайдашаш механика дар амҷосои мошин фтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. конкретни харидор занг занад. илтимос беҳуда занг назанед. савдо дар пеши мошин қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 25000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 170000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 14 03 14. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.